Баъдо iPhone 6, iPhone 7 гирифтагем, лайкора бизанед, подписаться кунед, лайк муред, бада видео паша хел баъдо ай нарх нави телефоно бухар ша баъдо ина лайк мезанем барачка. Ина лайк мезанем, ё телефон аз он мегирим мерай. Ина iPhone 7 ай. Нархиш 750 сом, киноги аст, асан зурай. Ина сурат севгазаги дора баъдо нигоҳ кунед. Ҳами чи телефоне боша, сурат севгазаги дошта боша, бидонед ки iPhone ай бардоро, зато iPhone истифода мебарӣ на. iPhone 7 750 сом. Неш iPhone 6 ай. 550 сом, не iPhone 15 ай 800 сомон, не iPhone 12 Pro Max ай на 5800 сом, не iPhone 12 ай 3700 сом. Ина бардоро лайк бизанед, подписаться кунед, видео паша хел бардоро нарх нои телефоно бохабар шав бардоро марҳамат ина. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Бобур, магазини Акай Истифода ина бардоро бин. Марҳамат, подписаться, лайк, комментария, видео паҳн шава бардоро ина бардоро марҳамат. Чӣ мегири ҷиян? Неша, биё болои шахча мекунем, биё.